театр майдони мубориза, майдони зиндагӣ ва майдони ҳақиқат аст. ҳар боре ки ба тамошои театр меравем, албатта аз ин ҷо бетоҳфа бар намегардем, яъне ба худ ғизои маънавӣ мегирем. дар ҳақиқат ҳар нафаре ки ба ин макон қадам мегузораду ба умқи асари саҳнавӣ ворид мегардад, таҷриба мегираду онро сармашқи кори худ қарор медиҳад. саҳнаҳои театрӣ дилҳоро рабурдаву моро мафтуну шайдо кардааст ва роғибонаш бечуну чаро вақт ҷудо намудаву ба ин даргоҳ меоянд. дуруд бинандагони гиромӣ, дар нашри навбатии барномаи нақш мо гурӯҳи эҷодӣ тасмим гирифтем ки атрофи яке аз намоишномаҳои тозаэҷод, намоишномаи ҷолибу диданӣ аз театри давлатии академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ ба шумо ва ҳунари ҳунарпешаҳо низ рӯшанӣ андозем. ва дар ин намоишнома ҳунарпешаи соҳибзавқ Комрон Содиқов нақш офаридааст ва феълан бо он кас суҳбат меороем. салом, рӯзу рӯзгоратон пур аз файзу сахо бошад. салом. дар оғоз мегуфтед ки намоишнома аз рӯи асари ким ва дар таҳияи кадом коргардон рӯи саҳна омадааст? ин намоишнома бо қалами Виктор Гюго аст ва коргардони ҷавон худе ки медонед Суҳроб Усмонов мебошад. бисёр заҳмат кашидем дар ин намоишнома. қариби як моҳ мо заҳматҳои калон кашидем чунин намоишномаро пешкаши тамошобинон гардонем. Идея появилась где-то за 2 года до постановки. Но там были разные причины, по которым мы не брались за эту постановку. Что связано с фестивалем «Парасту», вообще изначально планировали другой спектакль, оперу «Кармен». Но когда вышел регламент «Парасту», там оказалось, что по срокам он будет проходить гораздо раньше, чем мы вообще думали. И в том случае нам нужно было экстренно собрать худсовет и решить, какой спектакль все-таки будет на «Парасту». Так как идея с Горбуном уже была готовая, и концепция придуманная, и приблизительно уже раскиданы намерения о ролях, мы, недолго думая, сразу решили, что будет правильным взяться за эту постановку. Аҳли театр бо ин намоишнома қатори театрҳои ҷумҳур дар фестивали озмуни театрҳои касби Парасту 2023 иштирок намуда ҳунару маҳорати худро назди тамошобинон, дилбохтагони театр, умуман назди доварони ин ҷашнвора муаррифӣ намуданд. мехостем бидонем ки ин чандумин нақши марказии шумо аст ки дар саҳнаи театр нақш офаридед ва буданд ҳолатҳое ки аз ин образ даст кашида бошед? ростӣ ин якум нақши марказии ман набуд. ман боз дар як намоишнома нақши марказиро бозидам ки бо номи «Иоланта» мебошад, бо қалами бастакори рус Пётр Илич Чайковский мебошад. кадоме аз ин нақшҳо мушкилтар буд? Кӯзапушт? Кӯзапушт. аз сабабе ки овози ман бас аст ва ин хел овозҳо дар ҷаҳон умуман хело ва хело камёфт мебошанд ва бастакорҳо барои ин хел овоз нақши марказиро кам медиҳанд. ва ҳамин нақш, яъне нақши Кӯзапушт ба шумо, ба садои шумо мувофиқат кард? мувофиқат кард. барои ҳамин коргардони мо Суҳроб Усмонов ба ман бовар кард ки шумо аз уҳдаи ҳамин кор мебароед. ростӣ ман аз аввал боварӣ надоштам. ман фикр кардам ки наметавонам рӯз то рӯз ба ҳамин нақш даромадам, вориди ҳамин нақш шудам ва билохира то охир бо сари баланд ин нақшро бозидам. дар ин намоишнома нақши шумо ғайриоддӣ аст, ҳарчанд бадқиёфа ҳастеду аз мадди назари ҳамагон дур, вале бо вуҷуди ин ҳама нигоҳи нек дореду зиндагиро саршор аз меҳру муҳаббат мебинед. миёни хамгашта тӯли 1 соату 17 дақиқа нақшофарӣ кардан дар саҳнаи театр бароятон то кадом андоза мушкил буд? фикр кунед ки дар мобайни ҳамин 1 моҳ ман қариб ки ҳар рӯз бо миёни хел хам тамрин мекардем ин образро. саҳнаи театр ҳар корро талаб мекунад. агар дар кор бошад бо 1 по бозӣ мекунем ва ё ки бедаст. муҳим он аст ки тамошобин ба мо бовар кунад. мо ҳама ин корҳоро барои кӣ мекунем?
барои тамошобин. Горбатый и кривой, красавец молодой, вот наш король, наш доблестный звонарь, прекрасный как никто, избранник всех шутов, король Квазимодо. В цыганку нашу он, мне кажется, влюблен, кому же, как мне, венчать его на трон. Ты наш, ты шут, как все мы тут. Горбатый и кривой, красавец молодой, Квазимодо. Мы выбрали его, вот наш король. Мы выбрали его, Квазимодо. پس از گذاشتن تاج به سر یعنی که نقش شما آغاز می‌گردد، البته خاموش ایستادن و لبوانه کردن لولی دختر اسمیرالدا هر لحظه شما را غمگین می‌سازد. یعنی به این نگاه نکرده برای به دست آوردن محبت لولی دختر مبارزه می‌برید. همین اپیزود در خود اثر هم جای داشت. همین اپیزود در خود اثر جای داشت. از نگاه اول من به او عاشق می‌شوم و خیلی از خودم از سیمای بدرویی من شرم می‌کردم. من چخیل گویم نمیخواستم که او مرا بیند. فکر میکردم که مرا میبیند و میترسد و خیلی شرمم میآمد که چخیل من دلم را به او گویم که چخیل من او را دوست میدارم. Горбатый Квазимодо, пускай на час, но я король. И в этот час, когда мне все разрешено, у Эсмеральды я хочу спросить одно. Ты полюбить меня смогла бы? Скажи. Она не смотрит, ей все равно, что перед нею никто-нибудь, а сам король шутов. خودی اثر خیلی وزبین است و نه هر یک هنرمند، شخصا خودم در اول نه هر هنرمند نقش خود را تا آخر خوب درد میکرد. از همین سبب در اول کمی اذیت میکشیدیم. ما نمیفهمیدیم که کارگردان از ما چی میخواهد. بعد از تمرین همه کسا جمع شده یک نیم ساعت، یک ساعت به ما سهراب عثمانوف هر یک نقش خود را میفهمون. چی کار، کی بودنی همون نقش هر یک هنرمند رو میگفت به ما. آهسته به فکرم که 99% هنرمند نقش خود رو فهمید. از اون جمله کامران صادقов. کامران صادقов این شاگرد من است. کنسرواتوری ملی رو در دست من تمام کرد. تمام اتاپ‌های آوازخوانی رو گذشت گویم خطا نمیکنیم، برای اینکه از نمایشنامه‌های خرد سر کرده تا حتی در بعضی بالت‌ها هم همچون ارتیست میمانس برآمده است. الکی نقش‌های کلان رو در صحنه تئاتر اجرا کرد. این وای دون بازیلیو از اپرای سرتاروش سیویلی، از اپرای ایالانتا نقش شاه اجرا کرده است. در اپرای خانم پیک هم نقش اساسی رو اجرا کرده است که الکی تمام همون سطحی آوازخوانی از درجه دوم به یکم به درجه عالی برآمدن همش آمده رسید. و وقتی که سررژیسور تئاتر سهراب عثمانوف که امروز اگر که گویم که قریب تمامی رپرتوار تئاتر برده ایستاده است، در دست همین بچه است و توانست که در یک مدت کوتاه چنین یک نمایشنامه که جهان میداند
рӯи саҳнаи театри тоҷик оварад. барои худи Комрун Содиқов сухан баён кардан, нақш офаридан дар намоишномаҳо бо забони русӣ саҳлу сода аст ё ки забони давлатӣ? ростӣ бо ҳарду забон барои ман нақшофарӣ осон аст, ҳам бо забони тоҷикӣ ва ҳам бо забони русӣ. албатта бо забони давлатии худамон, бо забони тоҷики худамон бисёртар калимаҳои шеваҳои тоҷикӣ бо лаҳни зебои тоҷикии худамон бо осонтар аст ва пеш аз ин мо бояд забони худамонро нағз донем. қиссаи Эсмеральдо бо як гурӯҳ камбизоат, бо як гурӯҳ бесарпаноҳ дар ин лаҳзаи намоишнома оғоз мегардад. албатта базму тараби онҳо мулои масҷидро каме ноором месозад. Амитарне пас чаро мулои масҷид ё ки домло иттифоқу иттиҳодро намепазирад ва ба ин гурӯҳ ҷазо медиҳад? ин нақши домло ҳастааст ки бо номи Фролло устоди ман Содиқ Нуруллоев, ҳунарпешаи машҳури ҷумҳурии Тоҷикистон бозӣ кардааст. дар аввали намоиш Фролло яъне ки домло нақши хуб доштанд ва хислаташон хуб аст. ӯ ҳамчун Фролло домло маро аз гудакӣ чӣ хеле ки модарам маро таваллуд мекунаду мебинад ки рӯи ман бадрӯй ҳастааст, норасоиҳои ман бисёр аст, аз ҳамин сабаб маро модарам мепартояд ва домло бо номи Фролло маро гирифта калон мекунад. хислатҳои баръаксонае ки ӯ мекунад ин дӯстдории лӯли духтар, чӣ хеле ки ӯ ҳам ба лӯли духтар ошиқ мешавад ва хислатҳояш ҳам баръакс алиш мешаванд, иваз мешаванд ва нисбати ман, нисбати ҳамон лӯли духтар яъне ки куллан тағйир меёбад образи мулло. Немедленно этот сброд удалите от ворот. Танцы этой цыганки и ее окружающий хор нарушают покой и позорят собор. Архидиакон, не надо слов. Есть управа на этих скотов. Гнать их в шею и побыстрее. Не надо нам таких гостей. ҳамин мулло худаш аллакай ошиқ мешавад ба ҳамин лӯли, ошиқ мешавад. вақте ки ин лӯли ишқи ин муллоро рад мекунад, аллакай дар дили ҳамин мулло як хашм пайдо мешавад ки барои чӣ ин мисол маро дӯст надошту, ин як одами бадсиришту, як одами чӣ мегӯяд маъюбро дӯст дошт. Но здесь была немножко сложность в том, что я хотел другого, нежели там, что написано у Гюго или же там по другим сюжетам данной истории. Я хотел, чтобы монах был не злым изначально. Я хотел, чтобы он был самым нормальным, самым хорошим, порядочным человеком. Но вот эта история и любовь к Эсмеральде должно было быть самым ключевым переломным моментом для Фролло, когда он из хорошего превращается в плохого. Вот эта любовь и заставляет его жертвовать духовностью, ну, скажем, грубо говоря, жертвовать даже верой, Богом ради этой любви. Я думаю, что так интереснее исполнять роль, нежели там с первых минут выйти и думать о том, что я злодей, я негодяй, я должен это делать, я должен все делать. Вот этот процесс изменения самый важный, когда с одной точки переключаешься на другую. Вот этот процесс намного интереснее. аслан намоишнома дар жанри фоҷиа рӯи саҳна омадааст ва воқеаҳои пай дар пай бошад, бинандаро низ бетаъсир намемонад. қиёфа ва рӯзгори қаҳрамони асар албатта ҳамагонро андӯҳгин месозад, чаро ки ӯ ҳамин гуна тавлид шудаву лаҳзаҳои сахту сангинро аз сар гузаронидааст. порчаи навбатиро бо ҳам мебинем ва бо сари суҳбат бармегардем. Ну что ж, раз ты велел, раз ты сказал, то значит быть тому.
как ты велел, как ты сказал, по слову твоему, и значит быть тому, и значит быть тому. Меня ты подобрал на камнях мостовой, куда выброшен был я родною семьей, как последний щенок ты нашел и помог, и спас. С той поры Нотр-Дам, мой единственный дом, ты меня обучил. чаро дар ин намоишнома кӯзапушт худро ғуломи мулло ва бениҳоят разил меҳисобад ва ҳатто иззати ӯро домулло намеписандад. вақте ки модар аз ӯ рӯ мегардонад, домлои масҷид ӯро мегирад ва калом мекунад дар сарпаноҳии худ. калон мекунад вақте ки кӯзапушт ба синни 14 медарояд ва домло аз калисо мегӯем, калисо ин сабор ягон ҷо баромадан намемонад, фақат дар ҳамон ҷо ҳам хонаи мисли як асир мисли як асирам гӯем хато намекунем, ҳам ӯро оила, ҳам падар, ҳам модараш ин ҳамин калисо мешавад. рӯзи дароз дар ҳамон ҷо вақташро мегузаронад, ҳамчун каниз, ҳамчун бо ӯ чӣ хеле ки ҳама аз ӯ рӯ мегардонанд, бо сабабе ки ӯ ҳам бадрӯй аст, не ки ҳеҷ кас намедонад ки дарони дили ӯ тозатарин, чиқадар зебост, чиқадар муҳаббати хеле зиёде гӯем, ҳам хато намекунем, лек бисёр бадрӯй. аз ҳамин сабаб аз симои ӯ ҳамагон метарсанд. аз ҳамин сабаб домло ӯро ҳамчун ғулом қабул кардааст. аз сабабе ки домло кӯзапуштро, яъне манро ба ҳеҷ чиз нигоҳ накарда ба воя мерасонад, ба ҳамин хотир ман эҳтиромаш медорам, вале эҳтироми манро афсӯс ки қадр намекунад. вақте ки Комрон ҳамин нақшро офарид, ҳам тамошобин ва ҳам мо ҳамкоронаш ба ваҷд омадем ва боварӣ дорам ки баъд аз ҳамин нақши маъюбро иҷро кардан ки нақши асосӣ буд, Комрон аз иҷрои дигар тамоми нақшҳо баромада метавонад. барои ин ки тасаввур кунед, 1 соат дар саҳна нақш офарида, худро маъюб карда гаштан, агар ки як хел одам ҳаст, як бор худаш почка мечулохад, ду бор худаш чулоқ мегирад, севум карата фаромӯш мекунад. лекин ин меҳнатҳои шабу рӯза талаб мекунад ки Комронҷон ҳамин корҳоро ба итмом расонид ва беҳад хурсанд ҳастам ки ман ҳамчун устодаш дар бараш ҳастам. мо ҳамро нақш меофарем. нақши Комрон агар нақши мусбӣ бошад, нақши ман нақши манфӣ ҳаст ва то он дараҷа мо тавонистем ҳамин намоишномаро ба мардум бурда расондан. ин албатта тамошобин баҳои худи мо санъаткоронро медиҳад ва каме ҳам бошад ки агар ки ба тамошобин махсуси бошад, ман фикр мекардам ки ин заҳмати кори ҳам коргардон аст ва заҳмати кори ҳами ҳайати эҷодӣ аст. Но я твой пёс, дитя твое, и если скажешь, я пойду на всё. Я верный пёс, дитя твое, и если скажешь, я пойду на всё. дар ин лаҳзаи намоишнома домулло шуморо таҳқиромез ҷазо медиҳад. пас аз латукуб ва азобу машаққат, ҳатто эҳсоси дард бароятон бегона аст. танҳо нӯшидани як қатра обро кофӣ медониду халос, ҳамин тавр не? домло мехоҳад ки ман лӯли духтарро дуздида ба гуфтем дар боло дар калисо ҷо кунам. бо хоҳиши ӯ ман ҳамин корро мекунам, барое ки ман ягон чӣ фармоне ки ба ман медиҳад, ман итоат мекардам, ҳама корро мекардам ва дар ҳамин вақт ҳам вақте ки ба ман фармон медиҳад, ман ҳамин корро мекунам. вақте ки ман дуздиданӣ мешавам ки дар ҳамин лаҳза афсарон маро мебинанд ва дасти маро баста, дар ҳамон ҳолат будам ки ба ман
ба қатраи об зор будам, ниёз доштам. Пусть в этот час беды кто-нибудь подаст мне воды. Что же мне делать, кого просить, кто бы Квазимодо дал попить? Воды. Дайте мне воды. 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 Дайте мне воды. Ты. вақте ки ман об мехостам, ҳама ба ман нигоҳ карда, таҳқирҳои зиёд карда, ба рӯям нигоҳ карда механдиданд, масхара мекарданд. Аммо домло ҳамчун дар ҳамун ҷо иштирок дошт, худе ки он ҳеҷ чизро намедонад. ман бо фармони ӯ ҳамин корро кардам ку. Аммо ӯ ҳамхел нигоҳ карда ба ман баръакс ба ман мегуфт ки ту барои чӣ ин корро кардӣ, ту паст, ту бадрӯ гуфта ба ман таҳқирҳои зиёд кард. Аммо ба ҳамаи ин нигоҳ накарда, вақте ки ҳама механдиданд, лӯли духтар, чӣ хеле ки ман ӯро мехостам дуздидан, ба ҳамин ҳам нигоҳ накарда, ба ман аз дасти афсар обро кашида, ба ман оварда дод. Вақте ки ман обро менӯшам, ба ӯ нигоҳ мекунам, бовариам намеояд ки дар мобайни ҳамин хел мардуми зиёд танҳо лӯли духтар ҳамин корро кардааст. боварии ман намеояд ва дар ҳаётам якум бор ман ҳамон ҷо ашки шодӣ мерезам. нигоҳи самимии дидори эсмеральдо ба шумо дубора умеди зиндагӣ кардан бахшид, вале аз симо ва намуди зоҳири худ ҳар лаҳза дилтанг мешавед ва худро хушбахт эҳсос намекунед. хушбахтӣ аз нигоҳи шумо дар чист ва аз рафти тамринҳои ин намоишнома чӣ хотироте доред? хушбахтӣ дар қалби пок аст, дар якдигарфаҳмӣ аст, дар муҳаббат аст. дар тамринҳо бисёр корҳо шуданаш мумкин, ҳам асабонӣ ҳам мешудем. рӯзҳое буданд ки бисёр механдидем. нақши ман ҳам хеле нақш буд ки бо миёни хам бозӣ мекардам ва ҳолатҳое буд ки бисёр механдидам худам ва дар хона бисёр рафта машқ мекардам ва оина ва рости бисёр мушкил буд ва хотироти рангин ҳам хеле зиёд буд. кӯдаке дар пардозхона вақте ки ман грим мекардам, ӯ дарро мекушояд ва маро мебинад, бовар мекунед чӣ хеле ки ӯ маро дида, чӣ хел ӯ дод мезанад ва намедонам метарсад, гирья мекунад. бовар кунед, ман ин вайро дида, кӯдакро дида мехостам ки равам пешаш, ӯро ором кунам ва худам тарсидам ки ӯ маро дубора дида, намедонам ӯ бе ҳаминам гирьяу нолиш карда истодааст. бовар кунед, дарро мекушояд ва маро мебинад, гирьяи вае мешавад ки ман худам рости зиқ шудам. бо тамоми ҳастӣ, бо амалҳои накӯ, бо як қавии иродагӣ ҳамеша кӯшиш мекунед ки бо эсмеральдо наздик бошед, ҳарчанд медонед ки ӯ нафари дигарро дӯст медорад. дар ин лаҳзаҳо чӣ эҳсосот доштед? ростӣ ман медонистам ки ӯ марди дигарро дӯст медошт, вале аллакай ӯ мард арӯс дошт, арӯси худро дошт. яъне ба лӯли духтар хиёнат мекард? хиёнат мекард, ӯро дӯст намедошт. ростӣ ман хушбахтии ҳамин эсмеральдоро мехостам ва ӯ бошад ба ман аҳамият намедод. ӯ маро ҳамчун дӯст қабул мекард. яъне шумо тавассути ҳамин ишқу муҳаббати худ ба ӯ изҳор мекардед ки мисли шумо бар ин дили пок нафареро ёфт намекунад. намоишнома бо фоҷиа анҷом меёбад ва марги лӯли духтар бошад, яъне эсмеральдо барои қаҳрамони асар кӯзапушт фоҷиаи сахту сангин аст ва дигар бора умеди зиндагӣ кардан ҳам барояш маънӣ надорад.
порчаи навбатиро бо ҳам мебинем. Отдайте мне, верните мне, оставьте мне, она моя, о, моя любовь, ты навсегда теперь со мной. من از یک کاری سهراب بهت خرسند هستم که در همین نمایشنامه توانست که هر یک شخص هر یک آوازخوان رو نقشش رو شخصیت رو دیده نقش من که تماما خطا نکرده. چخیلی شما میدونید در وقتی که آزمون جمهوری پرستو شد چخیلی در تالار تئاتر ما من به خاطر ندارم که یگان 10-15 سال پیش همین خیلی تماشابین بوده یا همه خیلی 15 دقیقه قرصک یک خیلی رفتگی باشد 5 دقیقه پرده محکم نشد که مردم ما جواب نداد و گرد اطراف نقشه کامران برای همین گفتنی هستم که این تمام اتاپ ها رو گذشت و سهرابم کارگردان زیرکی هست فهمید که کامران از اجرای این نقش برآمده میتوند و کامران با یک مهارت بلندی کسبی از اجرای همین نقش برآمد که این رو ما همکسبانش همه درک میکنیم. Я думаю, что Комрон Садыхов не только справился, но я думаю, что это его лучшая роль за все годы, которые мы работали. Ну, по крайней мере, я с ним работал. За 8 лет работы с ним, я думаю, что это его лучшая роль. И это не только мое мнение, это я сейчас в совокупности собираю все мысли, все высказывания, все пожелания, которые были после спектакля, после выпуска. در حقیقت نقشی که شما آفریده در این نمایشنامه به نهایت نقش مشکل است و نه هر هنرپیشه میتواند طول 1 ساعت و 17 دقیقه با میان خم گشته چنین ابراز را آفرد. به شما باشد در فرجام موفقیت تمنا داریم و امیدوار هستیم که از این دیده باز نقش‌های مرکزی را در دیگر نمایشنامه‌ها بازی میکنید و بهر بیننده بهر تماشابینان تئاتر یک فراغت خوش میبخشید. تشکر زیاد. سلامت باشید. روی کف مهر را به هم تقدیم کرده نمیتوانیم چرا که مهر در قلب است و تنها با سخن خوش و عمل نکو هدیه یکدیگر میکنیم. هنگامی که ما خود را دوست می‌داریم البته دیگران را نیز دوست داشته میتوانیم و این دوستداری میان ما پیوند دیگری میبخشد. همیشه کوشش کنید که نیکبین، نکوکار و خوش سخن باشید تا همه را مایل خویش سازید. خیر، خوش باشید.